саломатӣ яке аз сарватҳои арзишмандест ки онро бо ҳеҷ қимате наметавон харидорӣ намуд. дунболи савдои умр намебояд дари пизишк ё шифохонаеро бикӯбем. солимии ҳар як инсон дасти худи уст. дар барномаи навбатӣ тасмим гирифтем ки ҳамроҳ бо мутахассисони соҳаи тиб бахусус эпидемиологҳо шуморо аз қоидаҳои дурусту саривақтӣ ва риояи гигиенаи шахсӣ огоҳ намоем, зеро дар бештари мавридҳо маҳз риоя нагардидани гигиенаи шахсӣ боиси сар задани бемориҳои гуногуни сироятӣ вазнин мегарданд. пасшавии масъулияти организму бисёр вирусое ки дар як чанд вақти охир он қадар ҳолати сирояткунандаи баланд надоштанд, айни замон қобилияти сирояткунанишон баланд гаштааст ва яке аз онҳо вируси коронавирус мебошад ки дар айни замон дар тамоми ҷаҳон пандемия эълон карда шудааст. барои ба чӣ сабаб? Ба сабаби оне ки беморон ба ин гирифтор шуда ба ин вирус мубтало гашта метавонанд ки дар муддати андак ба ҳалокат омада расанд. сабабҳои асосии пайдоиши коронавирус ин кислотаи рнк дошта вирус мебошад ва дар зери таъсири пасшавии иммунитети масъулияти организми мо ва ҳолатҳои номусоиди табиат метавонад дар организми мо хуруж кунад ва оҳиста оҳиста оварда расонад ҳам ба пасшавии масъулият, ҳам ба пайдошавии бемориҳое ки дар натиҷаи таъсири ин вирусҳо пайдо мешавад. барои пешгирии бемории ковид пеш аз ҳама ҳар як шахс бояд ки қоидаи гигиенаи шахсии худро риоя намояд. шустани дастон, тарзи дурусти шустани дастон ба муддати на кам аз 15 дақиқа, дастҳоро бо маълулҳои безараргардон ё ки бо маълулҳои собун чӣ қадар метавонанд дастҳоро вай кунанд, тоза нигоҳ доштани гирду атрофи маҳаллаи хеш то ки амин бемориҳои сироятӣ рӯҳ надиҳанд. табибон баронанд ки аксар вақт ғайр аз риоя нагардидани гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ дигар омил наметавонад сабаби пайдоиши бемориҳои сироятии мавсимӣ шавад. аммо равоншиносон назари дигар дошта иброз медоранд ки чанд сабаби дигар ки ба ҳолати равонии инсон алоқа доранд метавонанд ба пайдоиши ин ё он беморӣ боис шаванд. ба ақидаи равоншиносон тарсу ҳарос, ваҳму тааллука, фикронии нодурусту камукости зиндагӣ, асаби хаста ва дигар омилҳои ба системаи марказии асаб таъсиррасонанда ки инсонро дар изтироб меорад метавонанд сарчашмаи пайдоиши бемориҳои гуногун гарданд. аз ҷумла маълумотҳои зиёди шабакаҳои иҷтимоӣ бештари инсонҳоро ба тарсу ҳарос оварда дар рӯҳияи инсон ғамгинию ноумедиро бедор мекунад ки сабаби пастшавии масъулият мешавад. тавсияи аввалин дараҷаи мутахассисони соҳаи равоншиносӣ ба ҷомеаи имрӯза доири ҳамин масъала дар он аст ки пеш аз ҳама тамоми талаботу пешниҳоде ки аз тарафи вазорати тандурустӣ пешниҳод мекунад сари вақт он чизро пурра қатъиян риоя кунанд ва дуюм ин ки бештари саломатии инсон аз фаъолияти рӯҳии инсон вобастагӣ дорад. бештар худи мардум бояд ба ҳиссиётҳои манфӣ яъне дода нашавад. бешубҳа ҳар қадар агар мо ба ҳиссиётҳои манфӣ дода шавем, худамонро ба он чиз водор кунем, ҳамон қадар дар мо ясу ноумедиву дилмондагию моро ҳолати рӯҳӣ моро паст мекунад. ҳар қадар агар мо аз ҳамин гуна фикрҳо яъне дур бошем, шояд ин ба ҳолати рӯҳӣ мо ҳамон қадар яъне манфиатовар аст. барои ҳамин пешниҳод мекунем ки яъне ҳеҷ вақт ба ҳар гуна фикру ҳар гуна андешаҳои бад бештар рӯ наоранд. аз оғози пайдоиши вируси нави COVID-19 то имрӯз дар ҷаҳон бештар аз 1 миллион нафар гирифтор ва ба марг дучор шудааст ки дар рӯйхати зарардидагону фавтидагон тамоми табақаи ҷомеаро дидан мумкин аст. бар асари хуруҷи ин беморӣ тамоми давлатҳои ба он гирифторшуда зарари моддию молӣ ва ҷонию маънавӣ дидаанд. мутахассисон сабаби асосии ба миён омадани вируси мазкурро дар омехташавии генҳои ҳашароту хазандаҳо рабт медиҳанд ки дар натиҷа вируси нав аз худ дарак дод. айни замон дар тамоми давлатҳои рӯи ҷаҳон бемории коронавируси нави ки аз ҷумҳурии мардумии чин моҳи декабри соли 2019 ба қайд гирифта шуд ва аз тарафи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ пандемия эълон гардид ки
тамоми давлатҳои абарқудрат ба ин беморӣ гирифтор шуданд ва то ҳол бар зидди ин беморӣ чораҳои пешгирӣ ва бартараф кардани дар тамоми сатҳҳо бурда шуда истодааст. худи бемории коронавирус ин 40 намуд аст. то ин вақт ки тамоми олимони машҳури соҳаи тиб ин чизро медонистанд, айни замон оламро такон додааст ин вируси ковид ки ин ҳамаги худаш 4 намуд аст. то пеш аз ин то солҳои гузашта 2 намуд буд, намуди мерс ва намуди сарс буд. сабаби пайдоиши ҳамин беморро дар музофоати ухани ҷумҳурии мардумии чин аз морҳо ва аз мушҳои парон таздиқ карданд ки яке аз сабабҳои пайдоиши ин вирус маҳз ҳамин ҳайвонҳо мебошад. нишонаҳои асосии беморӣ: баландшавии ҳарорат зиёда аз 37 дараҷа, дард дар мушакҳо, сулфаи хушк, мушкилӣ дар нафаскашӣ, роҳҳои гузариши беморӣ, ҳавои қатрагӣ, тариқи суҳбати наздик дар масофаи камтар аз 2 метр, бо роҳи нафас салом кардан, дар оғӯш гирифтан ва ашёҳои сироятёфта. дар натиҷаи истифодаи маҳсулоти ғайри қобили истеъмол беморӣ сар зада, аз беэҳтиётӣ ва сарфи назар кардани риояи қоидаҳои гигиенаи шахсию санитарӣ ва беҳдоштӣ, он барои тамоми ҷаҳон фоҷиаи бузурге гардидааст. вазъияти ба миёномадаи имрӯзи ҷаҳон на танҳо ба солимии рӯҳию равонии инсон, балки ба иқтисодиёту иҷтимоиёти тамоми кишварҳо ва таъсири амиқ ба арзиши маҳсулоти бозорҳо гузошт. инсоният аз оғози пайдоиш то имрӯз ҷиҳати ҳифзи саломатии худ ва зинда мондан мубориза мебурду мебарад ва ин раванд асрҳо боз идома хоҳад ёфт. вале 70-80% ҳифзи саломатӣ ва пешгирии бемориҳоро мутахассисони соҳаи тиб ба риоя гардидани гигиенаи шахсӣ рабт медиҳанд. риоя накардани қоидаҳои дурусту ҳатмии гигиенаи шахсӣ, сарфи назар кардани ҳолатҳои санитарию беҳдоштӣ ва нодида гирифтани он дар ҳама ҳолат, чӣ дар хонаи ошхона, дохили нақлиёту ҷойҳои ҷамъиятӣ, ҳоҷатхонаю ҳамомҳо ва марказҳои савдою бозорҳо ин имконияти фарохе фароҳам сохтанд баҳри инкишофи микроорганизмҳои гуногун аз ҷумла вирусу бактерияҳо мегардад. ҳангоми пешгирӣ кардани ин намуди вирусҳо мо метавонем ки аз маҳсулотҳое ки дар ватани мо дар тоҷикистони мо айни замон ҳаст ва истеъмол мекунем, аз онҳо истифода барем, метавонем ки масъулияти организми худро баланд бардорем ва муқобили ин гуна бемориҳои сироятии хавфнок организм метавонад ки мубориза барад. ҳангоми баланд бардоштани масъулияти бадани худ мо метавонем аз витаминҳое ки чӣ дар об ҳалшаванда ва чӣ дар раванд ҳалшаванда истифода барем. барои чӣ? барое ки ҳангоми мо истеъмол намудани хӯрокҳои аз витамин, аз маҳсулотҳои серғизо, сабзавот, мевоҷот бояд истифода барем. ин витаминҳо дар организми мо дохил шуда метавонад ки масъулияти организми моро баланд бардоранд. ҳамон намуди маҳсулотҳоро истеъмол намудан дар кор аст ки дар онҳо витаминҳои дар обҳалшавандаи гурӯҳи Б, С, инчун витаминҳое ки дар раванд ҳал мешаванд Д, А, Е, инҳоро метавонем истифода барем ки онҳо метавонанд масъулияти моро баланд бардоранд ва муқобили чӣ намуди вирусҳо ва чӣ намуди бактерияу микробҳо мубориза баранд ва метавонанд ки моро аз бемориҳои сироятӣ ки дар боло қайд намудем чикор кунанд, пешгирӣ намоянд. бояд ҳар як шахс гигиенаи шахсии худро бо пуррагӣ риоя намояд ва истифода аз антисептикҳо, аз ниқобҳои карта доимо истифода барад ва бисёртар аз ҷои ҷамъиятӣ бояд ки онҳо худро канора гиранд, барое ки албатта дар ҷое ки ҷамъиятӣ одамон бисёр ҳастанд, дар инҷа тамос яъне ки бо онҳо дар тамос мешаванд, барои ҳамин бояд ки инҳо ҳамавақтро аз ҳамин ҷойҳои ҷамъиятӣ бояд дур гиранд ва салом кардан бо даст, дар оғӯш гирифтан, инҳо аз инҳо ҳам бояд ки ҳар як шахс худдорӣ намояд. тибқи сарчашмаҳои иттилоотӣ аз оғози моҳи феврал то 6 апрел аз 7041 нафар шаҳрвандоне ки аз хориҷи кишвар вориди тоҷикистон шудаанд, муддати 14 рӯз дар минтақаҳои барои карантин ҷудо гардидаи кишвар ба карантин фаро гирифта шуда, баъди муоинаи тиббӣ ва пайдо нагардидани нишонаҳои беморӣ, онҳоро аз беморхонаҳо ва минтақаҳои карантинӣ барои рафтан ба манзилҳояшон рухсат дода шуданд. аз ин шумора то давраи 1 март 4291 нафар ба хонаҳои худ баргашта, 2750 тани дигар то пурра шудани муҳлати 14 рӯзаи карантин таҳти назорати табибон қарор хоҳанд дошт.
бо пешниҳоди вазорати тандурустӣ дар нуқтаҳои карантинӣ ки дар миқёси ҷумҳурии мо ҷудо гарда шудааст, шаҳрвандон ба миқдори 14 рӯз он касоне ки аз давлатҳои аз хориҷи кишвар ба мо ворид шуданд, ба карантин гирифта шуданд, дар он ҷо ҳамчун мисли шаҳрвандони мо дигар шаҳрвандон ҳам қарор доранд. муддати 14 рӯз ҳамаи онҳо таҳти назорати духтурони баландихтисос гузошта шуданд. ҳароратҳои онҳо санҷида мешавад. сари вақт дар ҳолати пайдо шудани ягон аломатҳо ташхисгоҳҳои сайёр ки аз тарафи вазорати тандурустӣ пешниҳод гардидааст, сари вақт рафта ташхисҳоро гирифта ба ташхисгоҳ оварда мерасонанд. ҳамчун мутахассиси маркази назорат давлати санитарияи эпидемиологии шаҳри Душанбе муроҷиат карданиам ба шаҳрвандони шаҳри Душанбе ҷумҳурии Тоҷикистон ки айни ҳол дар минтақаҳои дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон бемории коронавируси COVID-19 хушбахтона ҳоло ба қайд гирифта нашудааст. тамоми чорабиниҳои зидди эпидемикӣ андешида истодаанд. барои ба ҳар хел овозаҳои дар интернет чӣ хеле ки мебинем дар дигар ҷо, мо ба ин овозаҳои бардурӯғ бовар кардан дар кор нест. айни ҳол назорати санитарияи эпидемиологӣ, назорати чорабиниҳои зидди эпидемикӣ, реҷаҳои санитарияи эпидемиологӣ аз тарафи мутахассисони мо тамоми қувваи худамонро мо андешида истодаем, сарф карда истодаем ки ба ин бемории шаҳрвандони мо мубтало нашаванд, сироят наёбанд. асрҳост ки ибни Сино пизишки моҳиру табиат бошад, чун дорухонаи ӯ машҳури дунёст. пайравони ибни Сино имрӯз низ дар ифшои сирри маҳфузмондаи табиат кӯшида, дар пайравӣ аз илми ӯ беморони зиёди бо марг даст ба гиребонро аз бистари беморӣ ба по хезонданд. имрӯз дорухонаи шифобахши табиат ҷойгузини гӯшае аз беморхонаҳо гардида, дар баробари маҳсулоти доруворӣ васеъистифода мегардад. матлаб аз зикри ин мавзӯъ ин аст ки имрӯз мутахассисони соҳаи тиб баъзе аз ин растаниҳоро дар пешгирӣ ва маҳви вируси бактерияҳо муфид арзёбӣ мекунанд. онҳо ҳазориспан, дар баъзе ҷойҳо сипан ва сирпиёзро барои рафъи бештари бемориҳои вирусӣ даво медоданд. айни замон мардуми шарқзамини мо, мардуми масалан ки Тоҷикистони мо истифода мебаранд дар бораи сир, чеснок ва ҳазор испанд ёки испанд дар ҷои дигар мегӯянд, сипанд мегӯянд, маълумотро чӣ кор кунем, пешниҳод намоем. бози мо медонем ки масалан дар Тоҷикистони офтоброи мо дар зери таъсири офтобе ки дар кишвари мо аз қайби соли 60 рӯз маҳсулотҳои мо аз ҷиҳати экология гуфтан тоза мебошанд. ҳангоми истифода бурдани онҳо метавонем ки худро чӣ кор кунем, аз гирифтошавӣ ба вирусҳои дар боло номбарда эмин дорем. мо медонем ки дар Тоҷикистони офтоброи мо растании сир, чеснок нағз нашунамо меёбад. ҳангоми истифода бурдани маҳсулоте ки дар таркиби чеснок витаминҳои S ва B ҳаст, инчунин як намуди моддаи химиявӣ аст ки фитиасид ном дорад. зери таъсири фитиасидҳо агар мо ҳамин чеснокро сирро истифода барем, меъдаи мо чӣ кор мекунад, аз ин модда зиёд мешавад, пур мешавад, метавонад ки ин вирус, ин коронавирусе доштаро чӣ кор кунад, нобуд созад. дар тиб аминро истифода бурдани чеснок ҳар саҳар дар шиками наҳор ба ғайри онҳое ки илтиҳоби меъда доранд, гастрит ва гепатитни гастрит, метавонанд инро истифода баранд саҳар бега. ҳар саҳар метавонем ки як пораи аз инро дар шиками наҳор истифода барем ва бегоҳӣ ҳам метавонем ки аз амин истифода барем ва чӣ кор кунем, организм худро мубталошавӣ аз ин беморӣ эмин гардонем. растании дигаре ки айни замон дар назди мо қарор дорад, ин ҳам дар кишвари мо дар тарафҳои Сурия, Афғонистон, Осиёи Миёна, инчунин дар республикаҳои Закавказия ва дигар мамлакатҳо ки нумӯ мекунад ва инкишоф меёбад, метавонем чӣ кор кунем, истифода барем. дар зери таъсири чӣ хеле ки мо медонем, дар зери таъсири сӯзиш кардани ин растанӣ метавонад алкалоидҳое шавад пайдо шавад ки дар зери таъсири онҳо метавонад ҳамон микроб, ҳамон қатраҳое ки дар ҳаво пӯчӣ мекунанд, ҳаминҳоро чӣ кор кунад, майда нест кунад ва безарар гардонад. тибқи маълумоти охирини вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, аҳолӣ ва сохторҳои муаззаф гардида, хушбахтона то санаи 6 апрел дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст.
новобаста аз амнияти пойбарҷоҳ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар ҷиҳати иҷрои бетаъхири дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат чораҳои зарурии пешгирикунандаи беҳдоштӣ ва риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикиро дар тамоми нуқтаҳо ба роҳ мондааст. аз ҷумла дар ҳолати омодабош нигоҳ доштани беморхонаҳо ва марказҳои барои карантин интихобшуда, дастрасии мавод ва дастгоҳу таҷҳизоти лозима, инчунин бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид оид ба фаҳмонидани шаҳрвандон, пурсишу посух ва ҳолатҳои эҳтимолият телефонҳои бовариро ба истифода додааст ки тӯли 24 соат тавассути он шаҳрвандон имкон доранд ба рақами кӯтоҳи 511 ва 227 4947 тамос гирифта ба саволҳои худ посух мегиранд. аз тарафи маркази назорат давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри душанбе ва сарраёсати назорати давлати санитарии эпидемиологии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамаи сарҳадҳои ҷумҳурии тоҷикистон сито ташкил карда шудааст оиди чорабиниҳои зидди эпидемиологӣ ки бемории коронавируси COVID-19 ки ба қайд гирифта нашавад. дар баробари ба роҳ мондани чораҳои зарурии пешгирикунандаи зидди эпидемикӣ аз ҷониби вазорату идораҳо ва корхонаҳо инчунин марказҳои савдо низ ҳолатҳои безараргардониро бо маҳлулҳои антисептикӣ ва дигар роҳу воситаҳо ба роҳ мондаанд то дар ҳифзи саломатии худу наздикон ва мизоҷон саҳм дошта бошанд. ба роҳ мондани амалҳои пешгирикунанда аз ҷониби ҳар як шахс амри зарурист, зеро ҳифзи саломатии инсон фаъолияти дастаҷамъонаро талаб менамояд. пандемия эълон гардидани COVID-19 аз ҷониби созмонҳои ҷаҳонӣ ишора бар он аст ки ҳар як сокини сайёра бояд барои эмин доштани худу наздикон саҳмгузор бошад. мизоҷони муҳтарам, мо мехоҳем ки ба шумо дар бораи таҷрибаи хуб барои бехатарии шумо, бехатарии дигар мизоҷон ва коргарони худ хотиррасон кунем. лутфан бо мизоҷони дигар ва коргарони мо 1 метр масофа дошта бошед. ба оринҷ атса занед. дастотонро зуд зуд шӯед. аз расонидани рӯи худ бо даст худдорӣ кунед. бо даст салом накунед. дигаронро боъса накунед. ташаккур мегӯем ки бо мо ҳастед. нигоҳ карда ба вазъияти имрӯзаи ҷаҳон ки бемории сироии коронавирус тамоми дунёро фаро гирифтааст, роҳбарияти маркази савдои душанбемол чунин тасмим гирифтааст. мизоҷоне ки ба маркази савдои душанбемол медароянд дастони онҳоро бо маҳлулҳои антисептикӣ безарар гардонида, ҳамаи он асбобҳо ва ашёе ки онҳоро истифода мебаранд, ҳамаи онҳоро бо маҳлулҳои антисептикӣ безарар мегардонанд. айни ҳол қариб дар 6 беморхонаҳои шаҳри душанбе провизорни, яъне ки беморхонаи провизорӣ ташкил карда шудааст ки дар он ҷо бемориҳои на танҳо бемориҳо не дар он ҷо дар тамос будагон, яъне ки шаҳрвандоне ки аз хориҷа омаданд, яъне ки дар тамос буданд, гумонбар дониста шуданд, онҳо дар худи беморхонаҳо дар ҳолати карантинӣ, яъне ки таҳти назорати қатъии худи духтурони мо мебошанд ва дастгоҳҳо айни ҳол басанда аст, яъне ки дар худи ҳама беморхонаҳо, яъне ки бо ниқобҳо, бо дастгоҳҳо, бо доруҳои махсус, тамин маҳлулҳои безараргардонӣ барои пешгирӣ ва несту нобуд кардани худи ҳамин вирусҳо аз ашёяҳое ки мо истифода мебарем, яъне ки барои безараргардонии он тамоми чораҳои заруриро андешида истоданд ва меандешанд. андешаҳои хато, тарсу таҳлука ва истеъмоли маҳсулоти хӯрокаи ғизонокияш кам, иммунитети паст, риоя нашудани талаботи қоидаҳои санитарию гигиенӣ амал накардан аз рӯи тавсияи табибон метавонад хатари сар задани бемориро баланд намояд. агарчи тамоми давлатҳои дунё муборизаро алайҳи рафъи ин беморӣ ҷиддӣ ба роҳ мондаанду баъзе ҳам дар он муваффақ шуданд, аммо фавти зиёдро ба бор овардани он ҳамчун фоҷиаи бузург дар ҳаёти инсоният дар сафҳаҳои таърихи ҷаҳон навишта хоҳад шуд. инсон бояд аз ҳодисоту воқеоте ки дар марҳилаҳои гуногуни таърихӣ боиси ранҷу нокомиҳои мардум шудаанд таҷрибаашро зиёд намояд ва роҳи наҷотро пайдо кунад.
баланд бардоштани маърифати тиббӣ ва ба ҳукми одат даровардани тозагӣ метавонад инсонҳоро аз бисёр маризиҳои хатаровар эмин нигоҳ дорад.